ҳайатҳои расмии тоҷикистону қирғизистон ба созиш расиданд ки то нақшаҳои табодули қитъаҳои баробар ва ҳамсанги қаламравҳоро дар байни ду давлат омода ва то 1 марти соли равон ба ҳамдигар пешниҳод кунанд. дар ин бора тарафи қирғизистон хабар додааст, аммо тарафи тоҷикистон то ба ҳол аз натиҷаи гуфтушуниди 14 январ дар маҳаллаи Гулистони Исфара шарҳе намедиҳад. ҳайатҳои тоҷикистону қирғизистон дар музокироти рӯзи 14 январ дар шаҳри Исфара ба мувофиқа расиданд ки 114 километр марзеро ки гурӯҳҳои топографии ду ҷониб муайян карданд, дар давоми 2 моҳ баҳои ҳуқуқӣ дода хатти марзро муайян кунанд.